салом. Радиои озодӣ шуморо бо хабарҳои муҳими рӯзи сешанбе 6 октябр шинос мекунад. Додситонии кулли Тоҷикистон гуфт 23 узви раёсати ҳизби наҳзати исломӣ дар боздошт қарор доранд. Дар як изҳороти ин ниҳоди тафтишотӣ гуфта мешавад, ки баробар бо онҳо инчунин аъзои гурӯҳи муовини пешини вазири дифои Тоҷикистон Абдуҳалим Назарзода ҳам ба ҳабс гирифта шуданд. ин афрод дар терроризм ташкили иттиҳоди ҷиноӣ барангехтани кинаю адовати миллӣ ва динӣ ба таври зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият гунаҳгор мешаванд. ҳанӯз рӯзи 16 сентябр 13 узви баландпояи ҳизби наҳзат боздошт шуда буданд. Як манбаъ дар Додситонии кулли Тоҷикистон ба Радиои озодӣ гуфт, ки боздошту пурсиши аъзои ҳизб, ки аз ҷониби Додгоҳи олӣ як созмони террористӣ эълон шудааст, идома дорад. Мақомоти Тоҷикистон боздошти аъзои баландпояи ҳизби наҳзати исломиро ба ҳамлаҳои мусаллаҳонаи генерал Абдуҳалим Назарзода болои сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ дар таърихи 4 сентябр рабт медиҳанд, вале худи аъзои боздоштшуда ва ҳам раиси ҳизб Муҳиддин Кабирӣ ҳамаи ин иттиҳомоти ахирро комилан рад карда бепояву асос хондаанд. чолишҳои амниятӣ ба вижа нооромии Афғонистон кишварҳои Осиёи марказиро водор кардааст, ки масоили амниятро дар маркази таваҷҷӯҳ қарор диҳанд. Ин нукта дар душанбе дар як нишасти таҳлилгарони сиёсии кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ таъкид шуд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд гурӯҳи давлати исломӣ барои тақвияти ҳузураш дар Афғонистон то имрӯз даҳҳо миллион долларро сарф кардааст. бекорӣ ва идомаи ҷанг дар Афғонистон мардуми оддиро водор мекунад, ки ба сафи давлати исломӣ бипайванданд ва фармудаи ин гурӯҳро иҷро кунанд, мегӯянд коршиносон. мехоҳам хотирнишон кунам, ки гурӯҳи давлати исломӣ барои ташкили шуъбаҳояш дар Афғонистон 70 миллион доллар тахсис додааст. таҳлилгарон мегӯянд таҳдид ба амнияти кишвар ва минтақаи Осиёи марказӣ то рафт бештар мешавад ва ин вазъ бояд дар чаҳорчӯби манфиат ва барномаҳои созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ баррасӣ шавад. ба таъкиди таҳлилгарони тоҷик, нооромиҳои ахир дар Қундуз ва дар 14 сол нахустин бор зери назари толибон гузаштани бахши аъзами ин шаҳри марказӣ дар вилояти шимолии Афғонистон далели тавсеяи нооромиҳо дар минтақа мебошад. зимнан рӯзи сешанбе мақомоти вазорати умури хориҷияи Тоҷикистон гуфтанд, ки бар асари ҳамлаи толибон ба Қундуз бинои консулгарии ин кишвар осеб дида таъмир талаб шудааст. ҳоло задухӯрдҳои миёни толибон ва нирӯҳои давлатии Афғонистон дар маркази шаҳри Қундуз ҷараён дорад. ба иттилои вазорат, раиси консулгарии Тоҷикистон дар Қундуз Ятимшоҳ Мусофиров дар душанбе қарор дорад ва нафаре ҳам аз дипломатҳои тоҷик дар ин ҳодисаҳо осеб надидааст. президенти Тоҷикистон мақомоти сохторҳои давлатиро ба сарфакорӣ даъват кард. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, ки дар остонаи зимистон аз маблағҳои буҷаи давлатӣ бояд ба таври муассир истифода шавад ва хитоб ба масъулин гуфт, ки аз харҷи беҳудаю зиёдаравӣ ҷилавгирӣ кунанд. сарфакорӣ ба гуфтаи раҳбари Тоҷикистон бояд аз ҷумла аз истифодаи мошинҳои хизматӣ шурӯъ шавад ва аз раҳбарони идораҳо талаб кард, ки танҳо ба хотири иҷрои корҳои зарур аз мошин истифода кунанд. дар гузашта президент аз раҳбарони идораҳои давлатӣ хоста буд, ки дар рӯзҳои фориғ аз кор мошинро барои манофеи шахсӣ ё хонаводагиашон истифода накунанд. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба дзюдо барои бурдани ҷоми президенти Тоҷикистон бо пирӯзии Муҳаммадмурод Абдураҳмонов паҳлавони тоҷик ба поён расид. мусобиқа бо ширкати 40 гӯштигир аз 18 кишвар аз ҷумла ҷумҳуриҳои Осиёи марказӣ, инчунин Итолиё, Куба, Миср, Русия, Эрон ва Юнон натиҷагирӣ шуд. Муҳаммадмурод Абдураҳмонов дар даври ниҳоии рақобатҳо бар гӯштигири Беларус Александр Ваховяк ғолиб омад ва барандаи ҷоми президент шуд. ҷои дуюм насиби Александр Ваховяк аз Беларус ва мақоми сеюм аз Алвареси Кубагиву Фирдавс Насимови тоҷикистонӣ шуд. ва барои дарёфти ахбор ва видеои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.